дар рӯзи дуюми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадорон 7 тан аз ҷудокорони тоҷик Шоҳҳусейн Раҳимов дар вазни 81 кг, Оятулло Қамарӣ дар вазни 90 кг, Собир Шарифов дар вазни то 100 кг, Абдулфайз Солиҳов дар вазни 73 кг, Ҷонибек Маҳмудзод дар вазни 81 кг, Фаридун Устопиров дар вазни то 100 кг ва Неъматулло Аслонқулов дар вазни ҷамъи 100 кг барои касби зинаҳои ифтихорӣ мубориза бурданд. Гузориш аз натиҷаи ҳунарнамоии варзишгарони кишвар. Дар доираи рақобатҳои чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадорон ки дар шаҳри Кракови Лаҳистон ҷараён дорад, паҳлавонони тоҷик ҳунарнамоиҳои худро шурӯъ карданд. Дар вазни 73 кг варзишгари тоҷик Абдулфайз Солиҳов рақобатро аз даври дуюм шурӯъ намуда, дар ин марҳила аз намояндаи Муғулистон Бадҳу Баярдорд шикаст хӯрд ва аз идомаи нерӯсанҷиҳо бенасиб монд. Ҷонибек Маҳмудзода дар вазни 81 кг дар даври аввал аз намояндаи Муғулистон Шараф Баясгалан ноком шуд. ҷудокори шинохтаи кишвар Фаридун Устопиров бошад дар вазни 100 кг ҳарифи якуми худ Ли Лоурер Жером аз Фаронсаро бо як партофти зебо ба тахтапӯш афтонда имтиёзи ипон ба даст овард ва ба даври дуюм баромад. Дар даври дуюм низ Фаридун Устопиров аз худ маҳорати хуб нишон медиҳад. ҳарифи ӯ ин навбат намояндаи Испания Жозе Антонио де ла Роса ба ҳисоб мерафт. Фаридун Устопиров тавонист дар вақти асосӣ бо дарёфти 2 ва зари дастболо шавад. Фаридун Устопиров дар даври чоруми чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадорон ки дар шаҳри Кракови Лаҳистон ҷараён дорад, аз варзишгари кишвари мизбон Витол Фиалковский дар вақти тиллоӣ шикаст хӯрд. ҳамакнун Фаридун ҳунарнамоиро дар рақобатҳои тасаллобахш идома медиҳад. Дар рақобати тасаллобахш ҳарифи Фаридун Устопиров Антонио Камбуайя буд. Варзишгари анголагӣ ҳангоми иҷрои усул худ ба тахтапӯш афтод ва доварон ба Устопиров ипон доданд. ҳамакнун Фаридун боз рақобатҳоро дар марҳилаҳои тасаллобахш идома медиҳад. Фаридун Устопиров дар рақобати сеюми тасаллобахш аз варзишгари итолиёвӣ Франсиско Ианоне шикаст хӯрд ва дар ҳамин ҷо барои Фаридун чемпионати ҷаҳон хотима ёфт. Рақобатҳои марҳилаи ниҳоии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадоронро шумо метавонед соати 23 дақиқа мустақиман дар телевизиони варзиш тамошо кунед. узви дигари мунтахаби ҷудои собиқадорони Тоҷикистон Собир Шарифов дар вазни 100 кг аз ҳарифи якуми худ Даник Рочеллауи канадагӣ шикаст хӯрд. Дар лаҳзаҳои охири вақти асосии нерӯсанҷӣ Даник аз иштибоҳи варзишгари тоҷик истифода бурда ӯро дар ҳолати осаикомӣ нигоҳ дошт ва имтиёзи ипон ба даст овард. Собир Шарифов дар рақобати якуми тасаллобахши вазни то 100 кг бо Ойбек Исаеви қазоқистонӣ даст ба гиребон шуд. Дар идомаи ин рақобат қувваи ҳарду ҷониб баробар буд, вале дар голден скор варзишгари тоҷик ба иштибоҳ роҳ дод ва Ойбек Исоев бошад варзишгари моро дар ҳолати осаикомӣ нигоҳ дошта имтиёзи ипон ба даст овард. ҳамин тариқ Собир Шарифов аз ишғоли мақомҳои ифтихорӣ дар чемпионати ҷаҳон бенасиб монд. паҳлавони сангинвазни тоҷик Неъматулло Аслонқулов дар вазни ҷамъи 100 кг дар даври чорякниҳоӣ аз намояндаи Гурҷистон Циклаури Звият бо 1 ва зари дар вақти асосӣ мағлуб шуд. дар рақобати тасаллобахш Неъматулло Аслонқулов бо Аяз Умедалиеви озарбойҷонӣ нерӯ санҷид. Арслонқулов дар лаҳзаҳои аввали ин майдондорӣ ғалаба ба даст овард. Неъматулло Арслонқулов барои ба даст овардани медали биринҷӣ Томас Бикси лаҳистониро мағлуб сохт ва дуюмин варзишгари тоҷике дар ин мусобиқот гардид ки медали биринҷӣ ба даст меорад.
ҳамчунин дар вазни 90 килограмм варзишгари дигари тоҷик Оятуллои Қамарӣ рақобатро аз даври чоракниҳоӣ шурӯъ намуда, дар ин марҳила аз Мурод Раҷабалии Озарӣ дар Голден Скор бо гирифтани 3 шидо мағлуб шуд. Оятулло Қамарӣ дар рақобати дуюми тасаллубахши вазни то 90 килограмм бо Эрнест Матуси словакиягӣ ба татамӣ баромад. Ин нерӯсанҷӣ ҳам ба вақти тиллоӣ кашида шуд. Дар ин муддат Оятуллои Қамарӣ тавонист дар иҷрои усул муваффақ шавад ва зари ба даст биёрад. ҳамакнун барои ба даст овардани медали биринҷӣ Оятуллои Қамарӣ бо Антонио Балбаси испанӣ зурозмоӣ кард. Оятуллои Қамарӣ то охир мубориза бурд ва билохира дар сонияҳои охири Голден Скор тавонист ҳарифи худро ба тахтапӯш партояд ва бо имтиёзи иппон ғалаба ба даст оварда соҳиби медали биринҷии чемпионати ҷаҳон оид ба ҷудо миёни собиқадорон дар соли 2022 гардад. Шоҳусейн Раҳимов, ки кишвари моро дар вазни 81 килограмм намояндагӣ кард, аз ҳарифи якуми худ Азамат Жолтаеви қазоқ бо имтиёзи иппон ноком гардид. ҳамин тавр Шоҳусейн Раҳимов дар сабқати тасаллубахши дуюм низ аз Родриго Белехо дар вақти тиллоӣ ноком гардид ва аз идомаи рақобатҳо дар чемпионати ҷаҳон бенасиб шуд.